Я получил 1 миллион рублей. Но этих денег я не видел. Где они? Ему дали 1 000 000 рублей, и я не отдавал эти деньги, прикинь. Ты потеряешь свое имя и возможность работать со мной. То есть Абдурозик ответил мне так. Я не знаю, кто вы, откуда вы, что вы, что из себя представляете, но так не делается, ребят. И мне записал голосовой его менеджер. Приедь один раз в Дубай, ты увидишь, кто мы и кто мы являемся. И ребята, которые заключили контракт с Абдурозиком, угрожали вам в Дубае. Если вы не поедете в Дубай, то мы вас посадим, да? Да, брат. Договор был 50 на 50, а в итоге 99 на 1%, чтобы ты понимал. Абдурозик этим арабам сказал, что мои братья продали мой PlayStation. Они были как отец и сын. دانم اشتنکی همار کوزوندی ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. оё шумо медонед ки блогерҳои тоҷик ба Абдурозиқ ва Барон чӣ гуна ҷавобҳо доданд? ва медонед ки замоне буд Абдурозиқ хело ҳам пазмони Барон мешуд ва ҳоло бошад чӣ ҳодисаҳо рух дода истодааст. пас ин наворо то охир тамошо кунед ва боварӣ дорам ки видео ба шумо маъқул мешавад. лайк мондан ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед. тамошои бо фароғат. пеш аз оғози видео ба шумо канали Дарди Дилро тавсия медиҳам. шумо аз ин канал метавонед сурудҳои нави тоҷикро дастрас намоед. ссилкаи канал дар описания ва дар комментарии видео. дар омада обуна шавед ва аз номи канали мо салом расонед. худи ҳамин рӯз Диловар Сафаров ба Барон ва Абдурозиқ ҷавоб дод ва гуфт ки ба ду тараф ҷудо нашавед. мардумро ба ду гурӯҳ тақсим накунед ки яке тарафдори ину дигаре тарафдори ӯ. ҳар чӣ ки набошад Абдурозиқ фарзанди диёр аст. чун мегӯяд туф кунӣ болои сари худ. мо барои васл кардан омадем, на барои фасл кардан омадем. ва Барон видеонаворе карда дар саҳифаи инстаграми худаш гузошт ва гуфт ин охирон видео аст ва дигар намехоҳам дар ин мавзӯъ суҳбат кунам. Барда, салом алейкум. Ҳама навиштесанд ки Абдуда ответте, ака ответте. Бародаро, ман дига ягон хел видео намекунам. Вақте ки ҳамин видеоро када будам, гуфтам ки ҳамин аввалин ва охирин видео мешавад ва нуқтаи монам. Ман як ала чиз намедонам. ҳамун чизҳо қатъӣ ман меистам, барои ки ӯ чизҳо дар кор нестанд. ӯ чизҳо байни ман ва Абду буд ва ягон кас видео ждат накуна. ҳамун видеоро ман чиста барои мардума фаҳмондан ки мо ҳам хеле шидем, ҳамин ситуатсияда будем, айдили хидмати чиа дабавид накардем. ҳаматон дар раҳмат ки мана правилно фаҳмиден ва ҳаматон хоҳиш ҳақоратш накунен, сторис да гапҳои хабариш наген. пешравита мехоҳем. дар хотир дошта бошед якчанд моҳ пеш Бабаянс iPhone 12 Pro Max-ро ба Абдурозиқ туҳфа карда буд ва худи дирӯз ҳамроҳи Ғолибшов намёке ба Барон ва Абдурозиқ доданд. бародарои iPhone 12 Pro Max светаш тиёмнасини кабуд. телефона Барон телефон агирифту ки я майхид нарава пано бахдо. ва Сиван гуфт ки мардум Абдурозиқро хеле ҳам дӯст медоштанд. як гапот мегум Абдуҷон, бедони барои чӣ тара сахти бад шум дидама, барои ки сахти бад назр медидам додарҷон. ҳамин гапа ёдот набро. Тара сахти бад назр медидем ҳама тоҷико ҳама намекардем. дӯстони азиз, худатон бинед Усмон чӣ мегӯяд. рости гап ман ҳеҷ гуфтание надорам. марҳамат худатон тамошо кунед. ассалому алайкум. гуфтам бисёри баъд дар бораи Барон Абдурозиқ ягон сухан мекунем. ҳардуш бачакҳои маладес гарани пешравии калон кардан. ака ҳичкара звезда мегӯем ку када наметона, аллоҳ худаш шӯҳрата метия. дар дасти аллоҳ ҳар яка сабаб мешавада. не толка Барон.
яким видеош вақте шаҳр омад қатима буд чанд кас як галаи больши мардами тоҷик дастгирӣ кардан абдурозиқҷона худо нигаҳбонаш боша ҳар чиш нагин мошоллоҳ сағира ягона сағирая ки байрақи тоҷикистона дар тамоми қитъаҳо бардоштагиай дастгирӣ кунед хеле ай тарафи худ монст ки хеле пешпо додан набошада беҳрӯзҷон ту да бо дальнейши бо пешравиҳо айтани ҳам додар ма ту дар раҳмат мегум бадбинӣ нашавад ма ту кор нашид метонем бирем стройка кор кунем майдастмон меа иншоллоҳ не ки во солим нестам худо орад ҳамеша нигаҳбон боша ба қавли урусо паняди прости сағира продюсер шид я тай дигара бигитоте акура панимат када ҷилуткаш майда худаши қак мазгиёшам шояд майда будагист пешравӣ омада аллоҳ нигаҳбон ва маъруфам ақибнишинӣ накарда як ҷавоби хубе ба абдурозиқ ва барон дод. салом алейкум мардум, соат 1 шабай аз хоб бедор шидем. ҳоли мардум хоб нест. Салом аз тарафи ғарибӣ бар тарафи Тоҷикистон. Абрашени ма дар ту Абдурозиқ. Видеои барона дидам ба номи Алло аз чашмом об рехт. Натонистам. Ту як хита фикр намекардие? Ту билад кӣ будӣ? Маврият дамарда будӣ. Ту хиёл мекунӣ Асхаб Тамаев намефаҳма, Хасбулла намефаҳма, оли ба ё ҳама мешинанд, сторис мекунанд, гап мезананд, гапи тура дар як ҷоя. Обрӯи тоҷика резондӣ, дар замин задӣ. Ӯ байрақе ки ту бардоштӣ, лучи намебардоштӣ. Шармандаву пазор кардӣ ба номи Алло. Обрӯи мардума дар замин задӣ. айрӯи пул шида. Аёдот биромад ки дар қадира мехондӣ сари либосат дар дури чирк буд, дар бу тафа чита намешид. 3 сум пулат медоданд то саҳара байт мехондӣ. Беҳрӯз тура гирифт овард билад, ҷои хову дод билад, либосу пард кард билад, 3 вақт авқота дад. Айти даси кампири модар нитошто тура кидат кардӣ. Дианда Аллоҳа ая ҷоми овай мехира. Ту просто ё ба маслиҳат меромадӣ, ё меомадӣ ватан дар отат месупоридад, ба даф мешидӣ мерафтӣ. Ман мирда вало қасам, ман мирда шумо зинда бародаро. Ман хиёле кардам ягон хайпай, на ки тошто беҳрӯз гап мезананд, ҳама одама дуруд хурдестаюш. Боварӣ кас намеёхӣ ки чӣ хе як одаме ки билад бача мегиша меёри дар охирон дар рӯ туф мекуна. Ту пад курнамак бидана Парвардигор безеби бад нишон меда. Ба худо боварам ки ба ҳамади ӯ шайхи араб наша. Кӯдакам бошӣ вазъията безеб мекунанд. Ин интернет як чизе аст ки я мода меша, я мода мерае. ҳоли ирӯз маем дар публика ҳама мара тамошо мекунад, пага бо дар ҷои мая дига мерояд. ин раёдат нарор Абдурозиқ. фаҳмидӣ? меша рӯзе пеши барон медарӣ, ба зону мезанӣ ки дар рӯ туф мекуна. ба номи Алло кадом мардаке ки камтарак виҷдони мардӣ дора дар ҳамин видеои баҳрӯз хиша нороҳат ҳис мекуна. Ина ман соат 1 шавай бефарагӣ дар мирдагиам натонистам ба худо. Виҷдонам намонд, мирданат беномус. лучи намебардоштӣ байрақи Тоҷикистона.